Салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктор Берун, тамошо тавсият кунем боша. Ҳамин канале ки дидед, дуруд консултация кунед. Аслан ман ҳам доктори ҷарроҳи кӯдаконаам ва ҳам ҷарроҳи калонсолон. Барои ҳамин дӯстони азиз мо харнаро мекунем. Ин додарак ки мебинед, додарак ҷои аллакай ҳафтуза, номиш бо исмоил, ба хотире ки масалан дар рӯзи иди қисмон фаъол шудагист, ношаи исмоил мондагист. Дӯстони азиз, номеро дар болои экран мемонем. Кале ки мехоҳед хатна кардан, марава занг занед ва як чизи дигар гуфтани ҳастам. мебинед ки дар шаҳри Москва, Московская област ва дигар областҳо қарор доред. мебинед ки кӯдактон бисёр бад масалан сари чӯлаш маҳкама, масалан мебинед ки таваллуд шудагӣ аста, марава занг мезанед, мебинед дар хонатон хатна мекунед. ва гуфтани ҳастам ки кӯдаконе ки масалан сари чӯлашон маҳкам шуда, бисёртар гирияшон аз ҳамон сабаб мешавад. Собики намак мегирам. Ва барои ҳамин бародари мо шумо моро даъват кард, омадем кӯдак сахаи ҳафтуза хатна кардем ва дар шароити хона ва дар шароити клиника ва больница хатна мекунем. ва ҳамеша тавсият хонон боше, метавонед дар бораи бемориҳои урологӣ ва хирургия ва дигар бемориҳо занг занед, шумо хизмат мекунед, дастгирӣ хизмат мекунед. Просто канала дастгирӣ кунед, халос. Алло меҳрубонӣ гап бош, тавсият кунед.